ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахште ҷе. Дӯстони азиз, дар имрӯза навор бошад 12 хона, замин ва квартираҳои нав қабул кардем, ки пешкашдо мекунем хонаҳои арзон ва квартираҳои фурӯши арзон аз шаҳри Душанбе ва аз шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментаре нависед, ки ба шумо чӣ хел хона, замин, квартираҳо дар корай мо дар видеои оянда гуфтагитона ҷудо карда ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо хонаи фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, чизе ки барои реклама, барои фурӯхтан доред, метавонед ки суръатҳои хона, мошинтона, қатъи маълумотош дар номерои имо ба ҳисаби мо роя кунед. Мо дар видеои оянда реклама мекунем, яъне ки фурӯшда мемонем. Хоб, курс имрӯза дӯстон дар рӯи экран аст, ки мо бошад навора сар мекунем, то охираш тамошо кунем ва видеонавори моро падлиста кунем. Дар имо ба ҳисабтон марҳамат рафтем. Якум хонаи фурӯшӣ. Якум хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. Дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат, дар деҳаи Шеробод. Номи пешинаш яъне ки Фурӯза, яъне ки деҳаи Фурӯза аст. Ҳамин маълумот дорад номи пешинаш. Заминаш 8 сотиқ замин дорад, ки 3 дар хона кардаги тайёра, ки якта калидор, веранд, обсвет дорад, ошхона, ҳамом, ҳоҷатхона ҳамаш ҳаста. Дарахтони мевадиҳанда дорад, веранд ва качалкаи об, чойлоби ангур, кат, ҳамин хел чизҳои лозимӣ ҳастанд. ва ними ҳавлишам бетон кардаги аст. ҷои мошинмониш бетона ва гарошкаи бетонам дорад. хона ремонтош средня дӯстон, дарунашам ремонт дорад, айдарунашам сурат нагирифта, ки ремонт дорад. хона бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст, ки гирдаш маҳкам аст, яъне ки лаби роҳда қарор дорад. нархаш $25,000, ки боз арзон ва муомила мекунем. мега вариантҳои алишиам дорад, бо ягон хонаи дига кади алиш меша, хонаи заминия, ягон квартира суда, хай намедон хонаи замини кати агар алиш мекунем тага соҳибшон. рақамошон дар поини видео аст, WhatsApp дорад, метавонед дига маълумотша аз ҳамин рақамҳо гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, дар пойтахт, дар райони Синои 1, дене ки Гипрозем да мега соҳиби квартира аниқтараш. ду хонага квартира аст, ки дар якум ошина қарор дорад, 45 квадрати метр, обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, ремонти нава мега, домам навастройка мега, уже омода ҳаст барои зиндаги кардан. Уже одамо зиндагӣ доранд, навастройка дом аст. ошхона, ҳоҷатхона ҳамаш дӯстон азиз, яъне кондитсионер, термис, оби гарм, хунукшам ҳаст, ремонтош нави қоидавӣ. нархаш 260,000 сомония, ки бо савдо мекунем. мега тоқа вариантҳои сум мега, сум дар кора вариантҳои алишӣ надорад. муомила ва арзонам мекунем. мега дар назди квартира марҳамат рақамошон аст, дига маълумотша метавонед гиред. замини фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, аниқтар маълумотша нагуфтиам дар куҷо, не ки ҷои ободия мега соҳибшон 6 сотиқ замин дорад, ки замини холӣ аст, ки дар инҷа мега оби чашма ва оби меомадагиам ҳаст. ҷои нағз мега барои хона кардан мувофиқ, барои хона мекунем чӣ хеле ки ба шумо лозим бошад. нархаш 85,000 сомония, ки арзон ва вариантҳои алишӣ ҳам дорад. нагуфтиам ба чӣ, не ки вариантотона мега соҳиб шуда пешниҳод кунед ба чизе ки набоша, мошинай, хонаи, заминай, чизе ки дорен, дар ҳамин рақамотон вариантҳои худтона пешниҳод кунед. кадоми сумкати мехарам бо арзонам мекунем. мега ҷои ободӣ барои хона кардан мувофиқ. марҳамат, за номерош намондагӣ аст, метавонед дига маълумот пурраша аз соҳиби ҳамин замин худтон гиред. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, дар 9 микрорайонда қарор дорад, ки мега соҳибшон сентри Кӯлобда, яъне ки 9 микрорайон. хона 5 хонага аст. дӯстон, ки дар якум ошонаш қарор дорад 110 квадрати метр. обсвет дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳамом, термис, кондитсионер, мебел ва падвалам дорад, мега соҳибшон, яъне ки хона 5 хонага 110 квадрати метр, обсвет қоидави ҳамаш ва падвалам дорам, қатишон метием. нархаш 260,000 сомония, ки боз арзон ва муомилаи хубам мекунем. мега соҳибшон фақат одамони харидор занг зана гуфтага, хоҳиш кардага одамони харидор да мега, мисол дига масъалаоша ва чоша мефаҳмонем мега ба телефон. рақамошон дар поини видео дӯстон азиз, кадоми шумо агар интихоб карда бошед ҳамин квартира, метавонед занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин квартира гиред. шумо агар дошта бошед хали квартираи фурӯшӣ, ки хона, замин, квартира барои реклама кардан, дар номераи имо ва WhatsApp партии мо дар видеои оянда фурӯшда мемонем. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлига аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, дар
райони Палас гуфтагӣ аст. Ҳамин хеле маълумот аст пеши ферма. заминаш 10 сотик замин дорад ки 14 хона кардагие ки якта ванна кухни отдельни ҳастай ҳоҷатхона аловхона бо дар берунам дорад. гирдаш маҳкам аст. средни ремонт ячанд намуд дарахтони мевадиҳанда дорад. дӯстон маълумотҳои бештарша аз худашон мегиранд. шаҳри хуҷанд яъне ки Палас гуфтагӣ аст. ҳамин хеле маълумот. нархаш 260 000 сомон яъне ки савдо ва муомилаи хубам мекунем мега соҳибшон одамони харидор лозимае. фақат суми холӣ 10 сотик заминае. марҳамат метавонед ки занг зада бештар маълумотша аз соҳиби ҳамин хона гирен. хоҳиш мекунам ки лайкото намонед ва видеонавори моро имконият дошта бошед дар WhatsApp имотон поделиса кунед ҳамин силкаша. лайкотона дареқ надоред. дӯстон лайкото намонед ки дар лайкои шумо сус шудагӣ аст. чӣ хонае ки дар кор нависед албатта пешкаштон мекунем дар видеои оянда. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар райони айни 108 гуфтагии соҳибшон яъне ки бештар маълумот дӯстон аз худашон мегирен. узри зиёд як хонага квартира аст ки дар сеюм ошуна қарор дорад 25 квадрати метре. хона мега бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш яъне ки таъмин аст мега яъне ки квартираи рӯшан озода мега соҳибшон. об светаш ҳаста ошхона ҳоҷатхона ҳаммом термис кондитсионер ва балкон телевизор қолинои нав дорад. дар пеши доми мо мега мисол ҳамаи чизҳои лозимӣ ҳаста мега банки калон аст яъне ки бозорам наздике ва кафешка аптека остановка ҳамаш қоидави аст. маршруткаи чанд намуд мегзарад. нархаш 210 000 сомон яъне ки бо савдо ҳам мекунем мега соҳибшон. қадомида агар лозим бошад рақамошона дар поини видео мемонем. метавонед ки дигар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира гирен. дӯстон агар ба шумо агар квартирае ки кредит лозим бошад дар комментария мондагӣ ҳастем силкаша яъне ки номери телефоншона метавонед ки дар ҳамон рақамо занг занед бештар маълумотша гирен. вай отдельни аст кредити холӣ яъне ки то 6 моҳ то 1 сола ба шумо кредит метиҳанд. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Боғтар дар ноҳияи Вахшта қарор дорад. заминаш 4 сотик замин дорад ки 14 хона кардагӣ аст ки якта калидор ошхона ҳамом шама аст яъне ки хона коробка. дар инҷа об свет аст. дар инҷа уже одамо давоно зиндагӣ кардастанд. ҳамин яка барои худшон хона карди яъне ки сум дар кора мега хонашона фурӯш дамудиянд. тоқа вариантҳои сум мега вариантҳои алиширада фақат суми холӣ дар кора. нархаш 105 000 сомон яъне ки савдо ва муомилаи хуб мекунем мега дар назди хона. баъкам дӯстоне ки аз замин ноҳияи Вахш мисол хона пурсиданд яъне ки хонаи арзон ин шумола вариантҳои хуб дар тиреза метавонед як шикатур мекунем медони зиндагӣ. марҳамат дигар маълумотша гирем. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ дар маҳаллаи шаҳраки Мирзо Турсунзода гуфтагӣ аст. шаҳраки Коргар. духонага квартира аст. дар якум ошуна қарор дорад 40 квадрати метр яъне ки духонагаш кардаган дӯстон якхонагар духона кардаган дар якум ошуна 40 квадрати метр об свет ҳаст. ошхона ҳоҷатхона ҳамом термис яъне ки оби гарму хунукшам ҳаста. средни ремонти як 8% ремонти миёна ҳаста мега соҳибшон. хайхтон дидесен хеле ремонт ҳаста. нархаш 150 000 ки бо савдо ҳам мекунем мега тоқа вариантҳои сумкати. дӯстони азиз агар ба шумо ҳамин хе квартира лозим бошад квартираи арзон аст дар ноҳияи Рӯдакӣ хе квартираи арзон ёфтан қинай. рақамошон аст ки метавонед бештар маълумотша аз соҳиби ҳам квартира гирен. хоҳиш мекунем ки дар ҳамин видеонавори мо як дона лайки ҳам бепулто намонед ва видеонавори моро дар яъне ки имотон поделиса кунед. хеле кори хуб мешуд. марҳамат барои дастгирии шумо. хонаи фурӯшӣ назди ҳавлигӣ аст. дӯстон қарор дорад дар шаҳри Турсунзода дар назди мазори Думло гардон гуфтагӣ аст яъне ки Думло гардон. узри зиёд хонда натонистам яъне ки камтар маълумотша хато наистиянд аз худашон мегирен. нархаш 207 000 сомон мега боз арзон мекунем. 8 сотик замин 3 дархона якта калидор ошхона ҳоҷатхона ҳаммом оловхона дегдонхона дарахтони мевадиҳанда ва якта чойлуби чам дорад ки бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш лозима мега об свет ҳаст. нархаш 207 000 сомон ки бо савдои хубам мекунем мега соҳибшон. фақат одамони харидор бошад мега арзони хушрӯ мекунем мега яъне ки муомилаи хуб дорад. марҳамат дӯстон аз рақамошон дар поини видео аст. метавонед дигар маълумотша гиред. одамоне ки аз шаҳри Турсунзода ҳамихали хонаҳои арзон пурсидан ам варианти хуб тайёра метавонед зиндагӣ мекунед.
квартираи фурӯшии навбатӣ аст. Дӯстон қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар Калелин уфтагиаш соҳибшона ки райони Калелинда қарор дорад. Қайд дигар маълумотша аз худашон бо мегирем. Сехонага квартира аст, дар дуюм ошона қарор дорад, 80 квадрати метр, обсведаш аст, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термоз, кондитсионер, мебел, телевизор, паласои нав, қолин, яъне ки ҳамаи шароитҳои зиндагӣ таъмин аст ки обсвед мега зимистону тобистон ҳаст. аз ҳамин квартира 100 метр усул мега мактаби нави замонавӣ мега кадаги аст ки 100 метр ҳамиқа роҳ аст мега дар инҷа зимистони тобистон обуш ҳаст мега бе ягон камбудӣ ремонти хона нав аст бо ҳамаи шароитҳои зиндагиш таъмин аст ки 80 квадрати метр сехонага квартира. нархаш 250 000 сомония ки савдо ва муомилаи хубам мекунем мега дӯстони азиз. фақат дар назди квартира кадоме ки агар маълумотша нафаҳмида бошам мега ба телефон мефаҳмад фақат одамони харидор. хоҳиш карда ки беҳуда занг назанад, одами коргар бида, фақат одамони харидор занг занад, дигар маълумотша ба шумо мефаҳмам. марҳамат. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстони азиз, қарор дорад дар шаҳри Душанбе. чӣ хеле ки шумо мехостед ки аз шаҳри Душанбе бисёр квартира монем, ба мо пешниҳод шид, мо пешкаши шумо кардем. квартира дар автоцентр қарор дорад. духонага квартира аст ки дар дуюм ошона қарор дорад, 44 квадрати метр ки евроремонт кардаги аст, обсвед дорад, ошхона, ҳоҷатхона, ҳаммом, термоз, яъне ки мебел, ванна ҳамаш қоидавӣ ҳаст ки ремонташ беҳтарин барои зиндагӣ кардан. дар оншам калон аст ки духонага квартира люксури ки болошам шурӯъ ремонти нави замонавӣ кардаги аст. дӯстон, нархаш 285 000 сомония, савдо, муомила ва хубӣ дар назди квартира мега соҳибшон. фақат одамони харидор сум лозима мега квартирашона фурӯш намондиам. дӯстони азиз, шумо бисёр хоҳиш кардем ки ҳамин суратҳошонам аз берунам, яъне ки домам сурат гирем, из мо вобаста нестай, худшонам хали суратҳои фақат даруншона гирифта роӣ мекунам. агар ки шумо хоҳен аз берунам сурат гирифта роӣ мекунам ба шумо. марҳамат, дигар маълумотша аз соҳиби квартира гиред. квартираи фурӯшии навбатӣ аст. дӯстон, қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар 46 микрорайон, яъне ки пеши дайрои соҳили байни диагностикаву мости 46 қарор дорад ҳамин квартира навастройка дом аст. якхонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад, 35 квадрати метр, обсветаш дар инҷа гузарондагӣ аст, хона коробкаи без ремонт. агар ки шумо сум шудатен ремонтам карда метавам барои шумо. агар ки хоҳен ҳамин хел 155 000 сомон нархша ҳамин хонаи коробкаш бо арзон мекунем мега соҳибшона ки шаҳрномаи арзонам мекунам. дар ин рақамошона WhatsApp пайваст кардаги ҳастанд. агар ки шумо харидор бошед дар WhatsApp нависед, ё ки агар касе ки мега занг зан аз соати 6 усу занг зана уфтаги соҳиб бош, яъне ки 6 бегафта шаид иша нагуфтиям. дӯстони азиз, хай худатон мефаҳмен, не ки фақат дар WhatsApp нависанд уфтаги ҷавоб метиҳем ша. марҳамат, дигар маълумоти пурраша аз соҳиби ҳамин квартира худтон занг зада ё ки нависен гирен. шумо агар дӯстон амхали квартираи фурӯшӣ дошта бошед, ки хонаи заминӣ ё ки мошин, замини холӣ, чизе ки барои реклама дорен, дар номери имо васаб партен суратош қатъи маълумотош мо дар видеои оянда чотка карда рекламаш мемонем. ин буд ки 12 хона ки ба мо равон кардан, мо пешкаши шумо реклама кардем. то видеои оянда, худои нигҳбони ҳамаи шумо.